غمم نته به اورم تقدیری غریب دارم غمم نته به اورم یک دلی مایب دارم تانه خرسک جانم ای دلی عاشق دلی غریبی ما حتی وقتی خندیدن دزیقه ایس یادی و چه داره ایسی یادیت بیتون جگای مای باری خانه آبادیت ما حیران ماندم رنگی دا باینی گردابی دریا تو میگوی بس کار که اوچم میگه تز بیو فکری خلینگی تو مرا میانا بند میگه تو توی میگوی مزن میگم اوچم فرزن میگه تو میخوای خواب کنی بالای سپالنی гарнитур да ма мажбурам хоб кунам рӯи битон байни арматур да ту мехоҳ чалай заксат фасона якиқа боша магарам бекорӣ ма соате дақиқа боша метро ба метро мегардам ки ба лимузин бирой ту вагонда ужин мекунам ба фата ресторан дурой ту дар таконе шабу рӯз и дили ғариби ма раҳнигоҳи шабу рӯз модари пири ма интизори тирам неки мара не ту рӯзи туйта ма пирши дума ту гум накадаи ҳусни рута мӯй сари сафеди маву чолкаи хамзадати я бор пирсам бугу чиял дора дили ғамзадайта занг мезани ва намепирси мехостаги гама мепирси нархи за каси зулайхова шабнама расияши чӣ дига болой рубл даховем хиёл мекунӣ тай замин да сумаки чуқрӣ мековем расияши чӣ дига болой рубл даховем хиёл мекунӣ ай осмонш сум мебора мо миёвем иҷа ишка ай хирсандӣ наёмадама маҷбурай ама дорам мушкилие ки уда сум зарурай падари бекор доран модари бемор доран фарзанди гӯш надоран ё ки мавори зангирам ма фақат тоқат ке гуфтам фақат сабр ке гуфтам беҳуда нагар биши хонада сатр ке гуфтам ма фақат тоқат ке гуфтам фақат сабр ке гуфтам надоштан мегузара ишқ мона қадр ке гуфтам неки афсӯс ки ишқи камбағал ноаёна дил шаби кана битад дар чашмат наметова як асақоли сундор дари ҳамсоята тиқтиқ кард ба даравда очаи ти тарафи ма зиқзиқ кард ки гӯё ма бепарвову гӯё тижда дорӣ гӯё очаи ти чанд каса гардондай хостгорӣ тез омадан ма мехоҳед неки ба дасти пир суми туи падаркаи хиштомани хиср мара тоқа очам интизор бидай дасти холирам тоқа очам интизор бидай дакам ба ғалирам ба сакор тоҷикистон мерам оча барита ма дига ҳеҷ када дар кор набудам ғайри ти очаи ӯ зангм зад фақат дум ба дум за каска дид ки намиай дастам гирифт туяд каска гуфт ту яки да ҳаёти духтари ма як борай ту ҳамиуз хисардиш карда натони бад дига қати ту чӣ зиндагӣ мебина бугу чӣ мебина духтару май чӣ кама ки бояд фақат гирья бина гуфтам гап нест холаҷон хушбахт боша духтарат алло очаҷон келин биём ай сархидака бо наёби ягон та яки рангию ноз куна бебачат боша чени курпачаш дароз куна як тае биё очаки муҳакош зард боша сан боша